Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмуразия. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар панҷшанбегузори моҳаллияи Ҷалолиддин Балхи Калхузобод. Дар ин видео навор кардем говҳои гӯсаладор, говҳои буғуз, ғуноҷино, гӯсалачаора навор кардагием. Видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канали мо обуна шавед. Видео маъқул боша як лайка монда фикри худтона дар комментария гузоред. Сар кардем аз говҳои гӯсаладор. Говҳои гӯсаладори якум нархаш 9000 сомонӣ савдо мешавад. гӯсалаш ғуноҷина ё дуюмзод ё сеюмзод. соҳиби шӯя бо аниқ мекунем. Тақрибан 4-5 литр шир дорад. 9000 сомонӣ савдо мешавад. бо бозорам 1000 сум поён, 1100 сум поён, 900 сум, 800 сум поён. Ай нархи гуфтагиш кардаиста. гӯсалаш буқача 4-5 литр шир тақрибан. расчёти ҳамин гирифтан бигирем. бародари маҳаллӣ ай. бозор чанд кадагишам аниқ кадем. 82, 83, 81 бозор кадайста буда. Гои гӯсаладор пародаи маҳаллӣ. Сеюм гӯсалаш саҳару бега 6 та шир. гӯсалаш ғуноҷин. Бозор чанд ка? 10000 мега савдо мешавад. бозор 85, 86 бозор кардааст. 8500, 8600 сомонӣ бозор кардааст. саҳару бега 6 литр шир. 5-6 литр шир дорад. Сеюм гӯсалаш ғуноҷин. Гои гӯсаладори пародаи маҳаллӣ. нархаш 9000 сомонӣ. чорумзод гӯсалаш бухача. рӯзи ҷумъа гӯсола кардагӣ будааст. полни гӯсалаш мемакамега. баъди гӯсалаш сер шидан 1 литр 1 литр шир додааста мегӯяд. аввал полни гӯсалаш мехӯрад. баъд аз гӯсалаш хӯрдан ҳамиқа шир дорад. бозорам ҳарчи кадааста. бозор ай 6700 то 7200 ҳами байнда савдо доранд бозорда. гови гӯсаладор пародаи маҳаллӣ ё сеюм ё чорумзод аниқ намедониста соҳибаш. гӯсалаш модай ғуноҷин. саҳару бега 4-5 литр шир. 11000 мега нархша савдо мешавад. бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. ҳоли бо мебинем чанд мекунад. гова пародаш соза калонай гоҳи пачақ нест. 11000 сомонӣ муомила дорам. бозор ягон нарх кардагӣ нест. гӯсалаш ғуноҷин. гоҳи гӯсаладор пародаша хто бинем метисач хеле. гӯсалаш ғуноҷин. сеюмзод саҳару бега 5-6 литр шир дора. нархша 9000 мега савдо мешавад. таи 7000 бозор кадааста. ай 7000 боло таи 7000 кадааста бозор ҳозирашта. гоҳи гӯсаладори пародаи маҳаллӣ. саҳару бега 4-5 литр шир дора. 8500 мега нархша савдо мешавад. гӯсалаш сеюмзод бухача 6000 прасидаста. ои наметиянем ки вайда пасти бадай. гоҳи гӯсаладори пародаи маҳаллӣ ёш мана. гоҳи ёш якумзод то 5 тара шир дора мега. 3,5-4 литр то 5 тара зависид ай хӯрокаш. гӯсалаш ғуноҷин якумзод. бозор чанд кадака? 7500 бозор кардааста мега. 8 та гуфтаи судагия. гоҳи гӯсаладор
букача 12000 нархиш савдо мешавад. Бо сеимзод ё чормзод аст. Саҳар бега 5-6 литр шир дора. Бозор чанд када иста? 10800 бозор нарх карда иста ҳозирашда. Гова пародаш соза. Качақ нест. 2 солашам буқарчара диге. Нормальная пародаш. Гови гусоладор пародаи маҳаллӣ. Дуюм ёки сеимзойда. Мега саҳар бега 4-5 литр шир. Камаш 4 литр мега беғарзаи гусолаш. 11000 нархаш савдо мешавад. Бузурам ҳарчи кадеста 7000 якас пурсидеста ва я пасти бадай мега. Гови гусоладор пародашам хуба. Гусолаш буқача, буқачара бинед. Буқачара пародаш хеле зур буда. 11000 мега нарша. Саҳар бега 5-6 то 7 литра метия мега. О зависит от хурокаш. Алафи холи бите чен ҳамун шир метия. Агар эм кунҷора ам хел чизо битен бо дига хел шир метия. Муфиқи ҳамин хурокаш. Не додарча фрукта иста. 11000 бозор ҳозирашта ҳичи кардагӣ нест. Гови гусоладор пародаи маҳаллӣ пародаш соза 11000 мега нарша савдо мешавад. Бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. Алафи холи қатӣ бе кунҷора бе эм саҳаро бега 7 литр шир дора. Гусолаш буқача 11000 савдо мешавад. Гусолаш деимзойд будааст. Буқача. Тамом. Гови гусоладори мана шӯед парода. Тамонен пародаш хубай. 12000 очабача савдо мешава. Бозор 9500 карда иста. Якум гусолаша гови ёша. Савдо дорам 9500 карда иста. ҳозирашта додагиш нест. Гови бе гусола, гови ёш. Якта гусола кардагӣ будааст. Ози қисирай. Буқар ҳафтагӣ нест, а? 6000 мега нарша. Бозор чанд ка? 51 бозор кадеста. 6000 кутасидагия. Дата ғуноҷинои калон. Айни вақти буқаравишай 5000 мега савдо мешава бо дар бозор 4300 ҳами байнда нарх карда иста. Ай 4000 то 4300. Саҳари наиша ман 4.5 пурсидагӣ. Ана. Ишам шо тамошо кунед. Соҳибиши бародарай. На муроҷин барои одамое ки сола пурсидагӣ буден 2700 мега нарша савдо мешавад. 2300 сум бозор карда иста. Муроҷинай. На муроҷин бисолача 2300 мега иша 2100 сум мега савдо мешавад. Бозор ҳозирашта нархи аниқ кардагӣ нест. Мепурса мера ҳозирашта. На ғуноҷини қисир средняя дай гусола калон 4000 нархиш савдо мешавад. Бозор 35-34 то 36 кадеста. Баланди.
Mana bunojinchai shved savdo shid. Chalishay shved toza nesu, chalishay 3600 somoni savdo shid. Bu qachon savdo shid aka o'zi mefahmim.